дар ҳамин сол театри мо як аз театри асосгузори театри тоҷик мебошад. бо аҳли ҳунармандони театри давлатӣ дар парастуи 2011 дар озмуни театрҳои касбӣ омада дар душанбешаҳр иштирок кардем ва яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол кардем. дуюмаш набираи ман Фирдавс Неъматов дар озмуни овози тиллоӣ иштирок карда ҷои аввалинро ишғол намуд. оид ба хондани сурудии 6 мақом. сеюмаш ин буд ки дар ҳамин сол худованди карим ман ба 18-ум набирача дод ки вале номаш Шорух мебошад, падараш Фаррух мебошад. дар соли 2011 се ҳодисаи муҳим ба ман вай буд ки як аз ҷумла яктоаш ба кор таъмин шудам дар фабрикаи Гулистон. дуюмаш хоҳиш доштам ки дар донишгоҳи техникии Тоҷикистон дар факултети нақлиёт дохил шавам ва сеюм хоҳишам он ки соҳиби автомобил шавам ва ба хоҳишам расидам. ин ҳимояи кори илмии ман ки рӯзи 17 декабр дар шӯрои диссертатсионии донишкадаи соҳибкорӣ ман дифоъ кардам ба муваффақият. ҳодисаи дигараш ин ки ман соҳиби фарзанд мешавам. 8 сол интизор шудам соҳиби фарзанд мешавам. ва ҳодисаи дигараш ин ки 20 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ки ман бисёрам орзу мекардам ки истиқлолияти Тоҷикистон 100 солаҳошу 200 солаҳошу асроша бинам. 20 солагии истиқлолият дидам. якум фарзандам таваллуд шуд. дуюм ин фарзандамро хонадор мекунам. сеюм ҳодиса ҳамин буд ки вақте ки муҳоҷирои меҳнатиро аз Русия пеш карданд, ҳамин буд ки мо дар муҳоҷират кор мекунем, моро ғамгин сохтанд. дар соли 2011 дар зиндагии ман ягон ҳодисаи муҳим рух надодааст. барои ман дар соли 2011 ду ҳодисаи муҳим буд. яке аз онҳо ман ҳамин парчами Тоҷикистон ки барафрохта шуд ва дар ҷаҳон яке аз парчамҳои баландтарин ба ҳисоб меравад ки ба китобҳои Гиннес дохил карда шуд. хоб ҳодисаи дуюм ҳамин буд ки баъди боздошти ман ҳамун лёчикое ки муносибатҳои байни Россию Тоҷикистонро муташанниш сохт, маро мушавваҳ шуд. соҳиби ҷои кор шудам. ҳамчун мутахассис маро ба кор қабул кардам. дуюм ҳодисае ки ҳамчун даҳшат қабул мекунам, муҳоҷирони моро аз Москва берун кардан, чунки дар шаҳр он қадар не, дар қишлоқ тамоми фоидаи тамоми зиндагии халқ аз ҳисоби муҳоҷират аст. баъд сеюм ин орзуи деринаи ман буд ки ҳуҷҷати ронандагӣ гирам. дар соли 2011 соҳиби ҳуҷҷат гардидам. муҳимтарин ҳодиса барои ман ин аст ки дар маҳзар дар донишгоҳи омӯзгории байни факултаҳо маҳзар ташкил карданд ва мо дар маҳзар ҷои якум гирифтем. ва дуюм ҳодиса ҳамон буд ки тамошо кардани Нуробод ва ҷойҳои таърихии он. сеюм ҳодиса ҳамин аст ки ман якум бор аст рӯ ба рӯи камера гардидастам.